Ассалому алайкум ва рахматуллоҳи ва баракату. Тамошобинои азиз, хуш омадем ба канали мо. иншолло ки ҳаматон хубу тансиҳат ҳастем, мо низ ҳамчунин хубу тансиҳат ҳастем. Ва имрӯз мо ба мактаби мо сар шуд, дӯстони азиз. ва то охири видеоро қатимо бистем, иншолло ки мебинем мо мактаб меравем. дӯстони азиз, пурсидани будем ки шумо мактаби фарзандатон ба фикрам ки 1 сентябр сар мешавад. Бинашида ай мо ана да каникул, одамо каникул бошанд, мо бошем мактаб меравем. ай ними каникул мактаби мо сар шуд. нами хеле иҷа кӯчаҳаки мо ай. Сабрина ҷон, ну как переведем? мо интизори Дилноза ҷонем. Дилноза ки ҷошид. Дилнозара соати 10 имрӯз якум дарс мактабшон ки ҳастем. мо ура хат омадагие ки мо ай соати 10 бояд Дилнозара бубарем, а Сабрина боша ай соати 8 мактабшон сар мешавад. мо ака чароғака мегзарем, биёен тез тез бигзарем. Сабринара мемонем, бо насиб боша ба Дилноза ҷона мебарем. Дилноза дигар такси тамом ба велик мактаб мерава. Дилноза дигар такси нест. анам хел дӯстони азиз, имрӯз рӯзи якум рӯзи мактаби талабаҳо ҳаста. дар олмон ҳама имрӯз мактабшон сар шид ва ҳама ба тарафи мактаб. ина Сабрина ҷон, каминаи камтарин. хеле якум рӯз ба зур хистияй хо? ба зур хист. инҷа бошад замини гандума даравида гирифтан. ина халқи олмон халқи меҳнаткаш, халқи заҳматкаш. гандум мекоранд, ҷугорӣ мекоранд, гул мешинонанд, картошка, сабзӣ, замини ҳамаи чира доранд. мошалло, бовар кунед, деҳқон да деҳқон. мо бошем дар пеши хонамон камакак замина ба зур побел мекунем. ягон чӣ мекорем. ино ба худо ҳамаи замино бекор намемонад. заминоро ҳама мактаб. дӯстони азиз, мо Сабринара мондем ака ба хона. ҳозир мерем ягон коракмона мебинем, бо Дилнозара мебарем. Дилноза буда велик табиги. велик шавҷа мондагия. Сабринара имрӯз дарси ҳаққониш сар шида. Дилноза якум рӯз аввал мерем мо шинос мешем дар мактабаш. ҳамин рӯз яъне ки мерем шинос мешем, насиб боша баъд айпаго
мактаб дарсуш сар мешавад. имрӯз мо 10:30 бояд дар ҳамуҷа бошем. Сабрина бошад то 12:30 дар мактабе. манам хел дӯстони азиз, мо аз ними каникул ро ба мактаб. фарзандои шумо ба фикрам ки 1 сентябр мактаб сар мешавад, барое ки қонунҳои ҳарҷо ҳар хела мо бошад. Намин ҳар сол 28 сар мешид мактаб. имсол ними август мактаб сар шид, барое ки аз сабаби ними коронавирус расписаниёи ҳамаи чира алиш кардагӣ. худо инҷо бошад. Садикай дӯстони азиз, оно уҷашам садикай. инҷа садик бисёр. инҷа бошад ҷои бозӣ. кӯдако бозӣ мекунанд. бисёр вақт кӯдако ҳаминҷа меам бозӣ кунем. қади кӯдако инҷа меам камакак бозӣ мекунанд. ба хона меравем. аку мактаби аввала то 5 буди ку бачаҷон? чи то охира админит не барои ним коронавирус админит шид. агар не то 5 буди бачаҷон. боз яки мега ма то соати 3 бисёри бада 8 то 3 мега. вай кадеса ки соатам бисёра. хай имрӯз мерем мебинем. агар соати камам дошта боша соати камат мегирем. ҳеҷ гап не. муҳим он ки Дилнозаҷон дарсора нағз бихонӣ ки оянда ягон чӣ бишавӣ. бесавод намонӣ бачаҷон. барои намо агар не чӣ ҷои чӣ нест. медонӣ ки агар вай балат кам боша мактабҳои олӣ кам мегиранд. Дилнозаҷон ира фаҳмида биги ки агар балат кам боша ай синфи якумит ҳисоб мекунанд балота. то мактаб тамом кардан та балота ҳисоб мекунанд. балат нараса мактаби олӣ намегиранд. мактабҳои мо чӣ ба айсар синфи яка мехонӣ. чанд ки мега бохадӣ ханха шитаиш тагда мактаба нағз бихонед. нағз бихонед ки оянда бахтона бишавед. оянда очаҷонтона нигоҳ кунед. мегӯй ку ма очама ма очаҷон ма ҳам бачатам ҳам духтарат. барои мо мактабхоне. дар телефоно кам бишинем. фақат мактаб. кӯдакои ҳозир фақат дар телефон. мактаб бихоне, дарс бихоне ки оянда ягон чӣ шавӣ. Не гилакора бинед чӣ хел широва кан. ма ошиқи гилам. оқа гила дӯст медорам. тамошобинои азиз даҷа бошад. Дилнозаҷона мактаб гусел кардистем. светофор савз буд мегзаштем меши Дилноза. дар иҷа стройка рафтеса буд. ира бини қабаланд бардоштиянаш. иҷаро намедонам. иҷарам ба фикрам хонаи пиронсолон мекунанд. барое ки айду тараф уҷа хонаи пиронсолона. иҷарам ба фикрам ам хел мешавад. барое ки сураташи нишон додагия автобуси 3. соати мо ҳозир 10:15 15 минути дигар вақт дорем. намедонам дар 15 минут мо успед мекунем ё ки не намедонам. хай иншолло ки тез мерем. успед мекунем. Дилнозаҷон.
Рост. Гуфти гапои русу точно? Сабрина боша 12:30 мактаб мебурӯя. Дилноза то саат чанди? 10:30 то 12. ба фикрам ки Сабринаро успед мекунем. Ака хай накардим. Раҳат дидай Сабринаҷон. Мо расидем 1 минут дер кардем. Ҳозир мебинем кани чӣ гап шудааст. 16 минут монда раҳ гузашт. Он ҳама ҷамъ шудагиян. Ҳама ҷамъ шудагиян. тамошобинои азиз, мо то ҳол дар мактаби Дилнозашон истодем. мо аз хотире ки мо тести корона тест надоштем, моро намонданд омаданӣ. ҳамиҷа коғаз пур кардем. коғазое ки мо тест спордагӣ набудем пур кардем ва чизое ки ба фарзандора харида будем коғазмон додам ва ёрам пур кардем ки мо ҳама чизи фарзандора харидагем. коллеҷ дорем. ҳамиҷа Дилнозашона ки биёям. Çiziş, safhada kaku, ana maku. Ҳамин духтарак. Burası, kızdaki de красиво. Чиқар буда синфтон? Мактаб чиқар? Мактаби нав? Burada guftan ki, hamada klasik olmak istiyor. Hama klasik. Zubak sport kalan. Taşlamadaki yakın uca. Duruzа мерем. Duruzа настаги? Я роз? Дон собрался, Freitag mir. Да, коғаз настаги яку давай. Так wäre, gab es dann September, September. Сентябрда. Аю мактабам рафтабди ки дадаса 4 рӯза рафтабди? Ҷа меравем. ба фикрам ки меравем. Хай душмани азиз, мо ба тарафи хона ва ҳами имрӯза дарси Дилнозашон тамом шид. Хеле маъқул шид мактабшон. Симшон, муаллимшон. Муаллимтон чӣ хелда? Зур? Мегуфтам нест файқа. Asma